салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам бои хотун инами металликои навомаат иҷада чанд тагли новинка омадай. Бинен динамуд сангзадаги хушрӯ мана нархшон 220 сомон донадай. Касе ки аз 5 та зиёд мегирад 200 сомонӣ. Мана марҳамат беҳад сангои хушрӯзадагиай метавонен дархост кунен. Мана ира бинем бо чихи хушрӯчай чанд тагли фасон омадагиай. Инаи ваёш духтарако аҳамиятед алакай гилошон дига хел мешава. Инаи сирх алакай гилош дига хелай бо. Мана ин металликш дигар хелай, инаш бошад гили ами ваёш дигар хелай. Нархошон ҳамаш ягай. Мана ин сабзам гилош дигар намудай. Баъдан бо анаи сирхаш дигар хелай. Ишам фасони баъд диден бори новинка духтарако. Оз якчанд намуди дигашам ҳастай. Ошама шумода нишон метиём. Ина каседа дар кор боша нависен, мо даставка дорем. Инам хеле сангои фасон. Даставши ки мо занакай духтарако. Инак бисёриҳо мепурсанд. Бо дили пур хоҳарои азиз дархост кунед. Мо равон мекунем. Ина иша бинен. Мана и аз анаи гилая. Мана иш бо дигар хел гилаш. Иша бинен. И бо гилаш дигар хел диден духтарако. Хулас ина марҳамат кадом гиле ки дар корайтуна скриншот карда партоен, мо доставка мекунем. Мана бори дигар такрор мекунам. 220 сомон донадай. Касе ай 5 та боло мегирад 200 сомонӣ. Инчунин духтарако ваё омадай хамелёнора пурсида буден. Ина марҳамат омад. Ҳамаи рангош омадагиай сангзадагиё 240 сомон динамуд сангай. Мана динамуд ранг сангзадагиай беҳад хушрӯанд бо ай пеш. Каседа дар корай доставка марҳамат нависед. Донада 240 сомон, касе ки ай 5 та боло мегирад 220 сомонӣ. ҳамхе качествои нағзишу ҳамхе сангои хушрӯш. Мана ино ҳамаш хамелён барашкаяй. Барашкаи холӣ нест. Барашкаи холӣ чанд вақт наовардаистем духтаро. Марҳамат инаи нусхашам фасонак. иша бинен чихи ранги хушрӯ дора бо ҳамаи рангош рангои фасонай духтарако. ина хоҳишмандо метавонанд ки омада ай пеш бинед. ина ҳамаш рангошон аҷоиботай. каседа дар корай духтаро нависен, мо доставка дорем. инаи рангам бисёр пурсида буден омадай духтарако. мана хулас кадомаш дар кор мешава скриншот карда партоен, мо шумода равон кунем. ана ин намудош бо арзонан. ина ино 180 сомонан. иям ами материалш ҳами материалай, леки сангаш дигар хелай. сангаш фарқ мекуна. диден? мана 180 сомона хоҳен, мана 180 сомонаям дорем. мана ана 240 сомона бошад аз инай. инаи рангам мепурсанд духтаракои мо 240 сомона.